Ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. Тамошобино, бо хоҳиши зиёди шумо боз назди Апа Ёбида омадагием. Имрӯз Апа Ёбида боз ҳам шумо дар распродажои фасон мондагиай, анамхе куртои новинка овардагиай. Ҳама борора хичон мебиёранд духтаро. Бори Тошкентай хичон качествои нақсша аз цех примой аз цех мебиёранд. Ина бинен, обтоби ҳам доранд, донаям доранд. Касе ки хоҳишмандай биёен. Ина дона даям нархшон арзонай духтаро. Бозори Корвон, тарафи Тиллобозор, 13 дарвоза, 8 қатор, ҷои Апа Ёбида. Духтарако, агар кинои корейскиро тамошо кардагӣ бошед, аҳамиятен чихе ҳамин актёр актрисаошон таҳти рӯшон тозае, на доғи рӯ доранд, на приш доранд, на ожанг доранд ва муҳим он ки рӯошон саб сафедай пластмаси баринай ва ё махсус кремо истифода мебаранд, корейский кремо. Ва анами кремо дар компанияи Атоми ҳастай, дар ширкати Атоми. Касое ки харидорӣ кардан мехоҳа, марҳамат анами хоҳараки ма кор мекунад дар ҳамин компания. Доставка Тоҷикистон ҳастай, Россия ҳастай. Метавонед дархост кунед, шумода миёранд, метиҳанд. Саб сафед мекунад рӯра, баъзан кремош ҳастай. Мисол доғҳои тамоми рӯра нест мекунад. Пайдоиши ҳар намуд, мисол захму ҳам хеле чизора нест мекунад. Хулас хитон як маротиба гирен аи компания борошона, баъд мефаҳмем ки чӣ гуна сифат дорад. Як чи дига, и хоҳари ма дар ҳамин компания кор мекунад. Духтаракое ки кор кардан мехоҳен, дар инҷа ҳар моҳ шумо харид намекунед, балотон намесӯзад. Дар 6 моҳ як маротиба харид мекунед, ба фикрам ҳамин 220 сомонда дар 6 моҳ як маротиба. Лекин соҳиби маоши хуб мегарди. Шахсан инами хоҳарака ози ма мепартом, биненда чанд сум мегира маош. Хулас беҳтарин компания будай барои кора сар кардан. Инчунин барои хитон косметика гирифтанӣ бошед, пушаймон намешавед. Ина бинед инами хоҳари мо дар 2 ҳафта маошаш 27 000 рублай дар 2 ҳафта. Дар як моҳ 2 маротиба ино маош мегиранд. Марҳамат навис на духтаро ҳами видеои моро дастгирӣ кунед, яктаи лайки дига аз хотири ма, аз хотири видеочинка, агар ки хоҳиш шуд хоҳиши моро агар рад накунед, марҳамат ина мо навинкомона нишонтон мекунем. Беҳтарин духтаро дида, ман намегум. Апа Ёбида гуфтеста ки лайктон мона. Ина духтаро бинед. Духтаро королевский билют, кадоми наёмка буд, марҳамат. Бениҳоят узайна бинед, духтаро 330 сомон арзон мешавад. Ино 330 сомонан бо арзон мешава. Ҳамин модел духтаро ҳозир бо бамбукуш ҳастай, вай арзонай. То охири навора тамошо кунед, нишонтон метиҳам. Ира бинем, материалш хушрӯира. Малиновый цвет, беҳад хушрӯ духтаро. Ина сабзи талхабарг духтарако. Оранжевый, малиновый духтаро, сиёҳ. Ина сери цвет духтаро. Ана у ранг ба мода дай. Бинен духтаро. Сабзи серанга тема бу. Ина ин модель шадиден алакай дигар хелай. Мана марҳамат, иш алакай фасонуш дигар намудай. Нархаш ҳавай нархай духтаро 330 сомон бо арзон мешава барои подписчикони канали мо. Мана бинед чӣ ранги хушрӯа духтаро. Новинка сабзи закияй духтаро, аз ами королевский бархат бисёр мегирен. Ҳозир дар ами королевский велюри куртай тайёр омадай ҳамин ранг. На моделш ҳам аҷоибот хушрӯ. Иҷа чанд та фасон дора. Баъд рангоша бинен чӣ рангакои хушрӯ. Ҳамашон сангчоошон хушрӯанд. Бинен сангчоошон сахтай намеафта. Санги хамелеони якум сорт. Ана пластмаси нестан, ҳамаш сангчои шишагӣ духтаро. Ана бо моделҳои новинка. Ино тамошида будам бо омадай. Ура бинем, қучам пуштаган чӣ хушрӯи кардиган кате.
بعد размерош духтаро айчилчор то 60 дорем на рангош духтаро айчилчор то 60 дора нархиш чи бо сиёҳ дораи нархиш духтаро 220 200 октовиш дига нархай сиёшам ҳастай материалиш хушруа гарм мегиран сабукай оди бамбукшам 220 200 сомон да метиам баъд бамбукиш ҳастай духтаро бамбукишам фасонакай аз расветкошам нишон метиам ишам нархишам иная 220 200 да метиам ина нигоҳ кунед ина 46 56 размерай ина мино ҳамаш рангои ҳамин бамбукан духтаро бинен чихе хушрӯ ана баъд духтарако нигоҳ кунед инаям хушрӯ моделиш аҷоибакай духтарако чандта ранг дора мана касоне ки бо намехоҳанд ки санг дошта боша метавонанд ки ина намудавай кунанд 200 сомона 180 меша ина рангоша бинед фасон ина сиёҳ дора ҳамаи кӯшишҳои апаёбида барои шумо духтаро ки ҳами ба вкуси шумо ба дили шумо курта биёранд моделошонам беҳтарин моделояй ҳамаш барои шумо пешбинӣ шудагиай ҳам размерои майда ҳам размерои калон мана ҳам нигиндор ҳам бенигин ана двойко дарозтар шудан духтаро аҳамиятен 20 сантиметр аз оне ки буд ҳозир дарозтар шудан нархшон дигар шидагӣ нест духтаро 180 ази чандта рангай айчилчор то 58 аст ира бинен рангора рангои фасон сиёҳ рангои хушрӯхлас барои шумо духтаро мана брукакошонам хушрӯвай материалам хушрӯвай и материалиша шушта мепӯшанд духтарако мана двойкои хушрӯ мана аҷоибот ҳамаш барои шумо духтаро бо нархи дастрас ина иша бинен духтаро ишам дарозтарш омад иш 200 сомоная ин намудаш 200 сомонай материалиш бамбук мана брукаш мана хидиш аз ду тарафаш замок дора поёнша бинен на и дафаш дароз омадагиай духтаро распродажора бинен чихе распродажои хушрӯ барои шумояй ҳозир нишон метем то охири навора тамошо кунен мана то охири навора тамошо кунен ҳозир инорам нишонтон метем куртора бия двойкора нишон метем баъд распродажора духтаракода нишон метем ина двойко духтаро 330 сомон то 60 размер ҳастай 330 сомон лекин бо арзон мешавад духтаро мана ҳамаи рангои хушрӯ оптовиам доранд оптови бо арзонай ина куртои туёна духтаро куртои арзон ина чанд буд ана ваё бинен аз ваёам чихе хушрӯан 180 сомонӣ аз ин лапшо омад капшону бе капшон мана инами модело ҳам капшондор омад ҳам бе капшон ина бинен дароз размеро хушрӯ размерои калонам дора майдаям дора нархшон 180 сомонай бо арзон меша стилои савримен мегӯем духтаро бовар кунен ҳамин стилои хушрӯраку размерои калон намеёбӣ лекин дар ҷои апаёбида ҳастай электрик фисташки цвета бинед ҳамаи ранго ҳаст ранги худи духтагиай духтаро хеле стилша бинед чихе хушрӯвай материалш дар ҳақиқат ҳам нағзакай духтаро омаден бо хитон мебинен мана ана баъдан духтаро куртои 100 сомона мана духтара апаёбида ана кардигану да хотиртон астай духтаро и чанд сом буд 300 сомон буд ҳозир барои шумо аксия рафтеста 150 сомон мана аксияи беҳтарин аз ҷониби апаёбида мана
иқдоми беҳтарин барои авай духтарако дер накарда биёен 150 сомонӣ анамин намуд кардиганора харен. Анамин намудам беҳад хушрӯва 150 сомон. Мана инам ҳамиха иш 400 сомон буд. Пас 150 сомон барои шумо духтарако дер накунен. Шумо дар ҳақиқат ҳам арзандаед барое ки шумо моро дастгирӣ мекунен барои ҳавай духтарако. Анай курто бошад 100 сомон. Мана касе ки куртаи 100 сомона мехоҳад ҳастай. Кардигано 150 сомон, ана курто бошад 100 сомон духтаро. Хушрӯ. Ира бинед. Дар навор ба фикри муқа наметавова, лекин аз пеш бовар кунедам қабор иҷа бисёр ай. Ҳамаш 100 сомон, куртоҳош, кардиганош 150 сомон. Хулас ҳамаи куртоҳошон хушрӯ, ҳамаи кардиганошон фасон, унаошам бинен сиёша. Чиқа хушрӯ буд. 150. Иҷа да 150 сомон инчунин халатоям астай. Халатоям 150 сомонӣ. То 60 размер ҳаст. Мана. Халатакои аҷоибот мулоимак духтаро шушта мепӯшен. Бамбукаи ҳичи намешава, нигинчаошон мустаҳкаман. Рангошам беҳад рангои зиёдай. Мана 150 сомонӣ шидагай барои шумо. Мана. Беҳтарин иқдом. Аз продажара бо биён ай пеш хутон бинен. Анако новинкаора бо давом метсем наворша то охира тамошо кунен тамошобино. Ана ба духтаро инаи фасони дубайскиё. Ман аз ин дубайски тозаша шумода нишон додум. 900 сомон буд. Ҳозир бошад мраморни барои шумо. Варианти дастрастар духтаро. Ина духтаракое ки мехоҳен биёен. Нархшон чандан? 250. Ай бо арзон меша ина духтаро. Апа бида фикри шумора карда, аммо 900 сомонара и моделша пешниҳод кардагиай ки шумо тавонен харида духтарако. Нархо размерош ҳаст. Мана рангошам ҳаст. 250 сомон барои шумо духтаро. Сангошон Сваровски. Бо омаден ай пеш мебинен тамошобино. Мана ана бамбукора нишон метсем. Аз ҳамин ҳозир ман 330 сомонара нишон дода будам. Иш боша бамбукшай. Бамбукуш чанд буд? 250. Ай бо арзон меша бамбук. Ай 44 то 60 ҳастай бамбукуш. Марҳамат. Рангошам беҳтарин рангои ай духтарако. Инами ранг аҷоиботай данавор дига хе. Ай сиё будай. Ма хиёл вай ай бахладжан медай. Хулас инам хеле. Диден 250 сомон и модело барои шумо. Материалош бамбук. Ина ментоловый цвет. Хушрӯ. Ани болора бинеден ай бахладжанами чиқа хушрӯвай. Сабзи талха барг дора, кабуд дора, сиё дора духтарако. Беҳад рангои хушрӯ дора. Электра дора. Мана ишам ба лотфияй. Ранги фасон. Размеро ҳамаш ҳаст. Биё инҷо япаё бида як бори дигар такрор мекунам. Навори навбати аз бозори Корвон тарафи Тиллобозор 13 дарвоза 8 қаторҷои япаё бида пешниҳоди шумо шидагиай. Мана ба духтарои наи кардигано ҳастай. Касе ки кардиган пурсида буд, марҳамат бархатни вилвет кардиганои новинка чандта ранг омадагиай. Мана размеро ҳамаш ҳаст духтаро. Мана 280 бо арзон мешава. То 60 размер ҳаст духтарако. Марҳамат. Ира бинен чиқа рангакои хушрӯвай. Кардиганода ҳамаш да гап нест духтаро. Материалошон ҳам хушрӯ. Ҳам капишондорош ҳастай, ҳам бе капишон. Ина мехош ҷудо мешава. Касе ки мехоҳад ки бемех пӯша марҳамат биёен. Бемехам ҳаст. Мана бархатни вилвет розочкаш ҳастай духтаро. И розои вилветиш нест. И бархатни вилветаи ғавсан. Мана
برای که ویلوتیش داشته ارزان بود او. این چنده ای نرخش؟ 260 سومون ای دخترو. اینه بینین چه رسویدکا بسیار داره. مرحمت همش رنگای فصل. اینجا دا بو ویو هسته یا انگورکوی هم خوش. انا بعدن 330 سومونه انگورکا هسته. چند تا رنگ چند رنگی فصل دخترکو مرحمت کسی در کارای بیایم ای 44 تا 60 رزمیر هست اینا پشتگیشون. چند تا رنگای خوشرو رزمیرو همش هست. اینا ماتریالش هیچی نمیشه. اینا ای تیگرشا بینه چه فصل نکای باید پیش بایش نشون چیه ماتریالشا منه میخکوش هم اجایی بود. این رنگوش بینین فصل 330 سومون با ارزان میشه و بروشکش جدا میشه دخترکو. کسی خواه بروش میگیره. انا بعدا با دخترکو گلوش بسیاره آدم بسیاره بینین. خلاصه آبتابی هم دارن. آبتابیشون با ارزانه. من از این حرفا هستن. از اینا چند تا رسویدکه 380 سومون قسم درونون شبینن ده چه غوصکه از این کرتا هم هست. شما میتوانیم که کمپلکت کنین با بهت خشرو میشوه. من اینو هم خشروه دخترو از این من نوار نشون داده بی بدم از بر انگوش اومده 380 سومون. اینا سفید داره سیاه داره سبزی چومنی داره. من بعدنم خیلی چی داره گری از نروزوی انا دخترکو کاردیگانو هسته. منه نه رسوت کوشا بو بگیادو اونجا را گرفت که دولت نیارم اینا رسوت کوی هستون دیدن همه همینو کاردیگان اندخترو ببین چقدر کاردیگانو خشرو کرتو هاشون لبشو دیدن دخترکو لبشو رسوت کوش خلاص دخترکو نواری روزه ایمو منه همه رنگوش هسته از این کاردیگان. منه ایره بینیم دخترکو برخد نیویل توی که از نشان دادم اینه ایجا ده همش خشروی رنگوشو. انا بعد اینو سوری میتوه شما میتونید میخوش جدا کنین بخشو میتوه کسی که به میخ بخواه اینه رنگو کشون 380 سومون با ارزان میشوه. منه این انگورکو رنگوشون انگورکو دا گپ نیست. خلاص دخترکو جای اپای بیده بازار کاروانای طرفی تیلو بازار 13 دروازه 8 قطار. خواهشمندا بیاین با پیش بینین بروشا بهت برای خشو داره. تماشاگران عزیز با همین نواری اپای بیده به انجام میرسد از همین نقطه سوداشون. نبینین دخترو چه گرفته استیان علاقه بهت برای خشرو با نرخ ارزان و دسترس پیشنهاد شدگی بیاین. باقی سلامت باشه تا نوارهای آینده. خیر.